салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои юристиҷаи барномаи нава шурӯъ мекунем. нависаи Сунатулло Қурбонов. салом ака, хеле барномаҳои хуб ака. карочи кади дихтар гап мезани кидатиш мекунӣ. дихтар мега хидмат мекушем ба ҷавобгарӣ мекашанд. пешакӣ раҳмат ака, боши худованд нигаҳбонтон. ман ҳамин саволҳоро бисёр ҷавоб додагӣ гуфтагиам ки дар қонун ҳар як чиза намегӯянд ки мисол ти кади дихтар гап задӣ тира мекушанд ё тира тирма мекунанд. агар ки ӯ бига ман хидмат мекушем ҳам хеле саволҳо хубаш нашаванд бародаро хубай буд. ана ислом нависай праваи расистски қатъӣ мешавад дар Тоҷикистон гашта ё ки не? албатта ки мешавад. ҷавоб додагӣ марудам. Толиб Шарофов нависай салом ака, агар дар пешход гузаштаеса боши мошин сигналтия ҳақорат кунад, тез бигзара бирава ва бига тез гузар, дар ҳолате ки чаровак сабзай, ту бояд чӣ кор кунӣ? аки ҳеҷ чизоро ба назар намегирам. не ки ҳар як чиз агар айрӯи қонун бигирӣ, ҳар як ҳамин нозуки оша, ҳар як кор ҷавобгарӣ дорад. не ки хеле гапу кора ба назарам намегирам, ба ҳамин хотир ҳеҷ мегзарӣ меравӣ. не ки айрӯи қонун амал кунам. бугӯи қонун бисёр нозукиҳо дорад. не ки ҳамаи нозукиҳои вай мардум ба назар намегирад. нависай ака, беҳтарин суханон мезанӣ. боши ака, ҳамин видеота рақам мемонди бисёр зур мешид. ака намедонам рости гап уҷа чанд видео шидагӣ барои ягон рӯз ҳисоб мекунем, баъд аиҷа пас рақамшон мемонем. азиз нависай салом ба ҳама подписчикҳои юристиҷаи. бародар пешвои миллат дар паёмаш гуфт ки соҳибкорро тафтиш накунем. гуфт ака ба ин хотир гуфта ки мисол соҳибкорро дастгирӣ кунад давлат, ба ҳамин хотир гуфт ки соҳибкорро мақомотҳо мисол налог дигар ҷоҳо бисёр ғамшон натиҳанд. ва раис шаҳр ҳамин сухана худаш гуфта ки соҳибкорро бисёр ғам натиҳанд. хеле ки худат гуфтӣ, пешвои миллат ҳам дар паёмаш гуфт ки кам тафтишон кунанд, мақсади монен кор кунанда. рамазон нависай сорбон саломат бошӣ. гайра дар даруни мошини худат сёмка кунӣ, ҷавобгарӣ дорад? ягон ҷавобгарӣ надорад. муборакшон нависай салом ака, шумо гуфтем ки вақти бегуноҳ турма шидӣ, баъди баромадан шикоят кардан метавонӣ. дар ин ҳолат доғи судӣ мемонад ё ки не? доғи судӣ намемонад, барое ки вақте ки туро озод мекунанд, ман гуфтам ки давлат айноми ҳамаи мақомотҳо аяму шаҳрванд узр мепурса, бахшиш мепурса ва ту гуноҳ надорӣ. бегуноҳ чӣ хел доғи судӣ мегирӣ? самеҷон нависай салом юристиҷаи. агар права дар Москва ришват шида боша, метавонӣ дар Тоҷикистон мошин ҳайк кунӣ? раҳмат, ба диққатон. дар уҷа ки ришват шида боша, иҷа беқонунае ки ба чизе бигем ришватшидагӣ ту мегардӣ. иҷарам қонун дорад, уҷарам қонун дорад. ҳоҷи Иброҳим нависай қанд азам бародар. саломат бошӣ ака. иброҳим нависай салом алейкум бародар, мумкине ман ай Москва электрошок барам? хай мегзаронанд, меёранд иқавқа чизоша ака. мусиқӣ нависай салом алейкум ака, ҳами дар Тоҷикистон тонировкаи мошин чанд сума яксолаш? агар медонистӣ ҳамира мегуфтӣ. аниқша намедонам, ё ки 3000 сомона ё ки 3500 сомон. ай 3000 сомон болои тонировка. ана ҷамшед нависай салом алейкум брат, хуб мешид ки кай видео мекунӣ числоша бинависӣ. ай насиб. файзӣ нависай ҳамин савола ҷавоб гардон. одаме ки айзанаш ҷудо меша, кӯдак дора, ҳақ дора кӯдакша хабаргирӣ рафтанда ё не бародар? албатта ҳақ дора, чӣ ба ҳақ надора? айрӯи қонун ҳам ҳақ дора. суд вақте ки загсшона, акти никоҳшона бекор мекунад, дар ҳамун ҳолат ҷудо мекунад. вақт ки инам хеле вақтода ту мера дидорбинии фарзанд мекунӣ, ҳамин чизо дар кодекси оила омадагианд ҳамаш ки иҷозат ҳастай. саид холиқов нависай салом сорбон, ба саволи ман ҷавоб те. дар Тоҷикистон нархи номерои мошин стреча масалан 8888 ДД01 ё 0101 ВВ01 ё 0707 ТТ07 нархошон 55 000 сомонӣ мегӯянд. ростай? ай 650 сомонӣ то 55 000 сомонӣ. ҳатман ҷавоб терадна. албатта ки ростае, не ки номери 8888 нест дигар. мумкин нест саи номера гардондан.
4 تا 8 мумкин аст ва дигарро мерӯш ки як хелан қимата рақами мошино рост 55,000 сомон. ай ҳама қиматаш ҳами 3,5 ё 4,000 доллар ай ба фикр. алиҷон нависай: нархи паспорти тоҷикӣ барои одамои хориҷӣ чӣ қадар аст? яъне чанд сумае ва дар муддати чанд рӯз мегирӣ? ё ман саволи тра нафаҳмидам, ё та савола шупран фаҳмона нависай. нависай ки барои одамои хориҷӣ нархи паспорти тоҷикӣ чӣ қадар аст? як бори дига амира фаҳмотар навис бародар. рамазон нависай: салом акаи Сорбон. савол чунинай: амр ай фармон чӣ фарқият дорад? Ака хела муҳимай, ҷавобша интизорум. амира мегуфтем. амр ай фармон ҳамин фарқията дорад ки амр як дафъаина муваққатӣ мешавад, яъне ки метавона фармон мунтазам доимӣ бошад. мисол амр як бор метавонад ки муваққатӣ шавад. ана фармонаш бошад васеътар, мисол шакли ҷамъ дар назар бигирем, агар фармон ҳамин чиза дар назар мегирад. фармон васеътар буда ҳамара дар бар мегирад ва ё нисбати ҳама баробар ҳамун чизера ки ҳаст паҳнш мекунад, ҳамун хабарае ё ягон чизи дигаре фармон шакли ҷамъа дар назар мегирад. фарқияташ инаме бародари азиз. сангиф нависай: салом сози ака, раҳмат бар падару модарат ки шуморо ин қадар тарбияи хуб додаед. дар ҳаққи падарам дуои нек кун. падарам ай дунё гузаштааст. худованд падарта мағфират куна. падари худам ай дунё гузаштааст. худованд ҳамаи гузаштагониро раҳмату мағфиратшон куна. ва иҷа як кас дига нависай: салом алейкум ака, мо як гурӯҳ ғарибачаҳои тоҷикем. хабар дошта бошӣ як ҳофизаи худмон тоҷик Зулайхо Маҳмадшоева консерт доштаг ин амрӯз дар шаҳри Москва, дар ҷои карочи консерта меган гирехтай. бо меган ки пули вая надодиян, кидатш кардиян. ҳами чӣ хел ҷавобгарӣ дорад? чӣ хел ҳолате вақте ки кидат кунанд муҳофизара? ака кидат кардан уже мошенникида хуш мешавад, яъне ки қалобида дар моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон омадагие ки қалобие ки аз ҷониби гурӯҳҳо дар ҳолати ретсидиви хавфнок содир мешавад, яъне ки тасарруфи молу мулк ё ки пулие ки барои роҳи фиреб ё барои боварӣ дар ҳамун боварии як кас медрои фиреб мекунӣ, молу мулкша мегирӣ ё ки пулша мегирӣ ё дигар чизоша, ба маҳрум сохтан аз озодӣ аз 5 то 8 сола ҷазо дода мешавад. хай яке бо уҷа ман намедонам чӣ гап шидаги Зулайхоро кидат карда бошанд, агар пулша ки додагӣ набошанд ё ки фиребш карда бошанд ягон чиз дигар, агар ай бошон даъво кунанд, корошон судбозӣ шавад, ай ҳама сроки камаш дар ҳамин қалоби 2 сола озодӣ маҳрум мешавад. ай ҳама камаш дар бо иҷа ҳолатҳоро ба назар мегирам. ҳай бародаро, дар паноҳи худо бошед. намакаса дар канали ман юристиҷаи подписатсия кунед, саволотонро дар поёни ҳамин комментария бинависед ва хоҳиш мекунем ки саволҳои повторро метавонад камтар бикунед, саволҳои нав бо пешкаш бикунед ва дар канали ман ҳатман подписатсия кунед. худоҳофиз намакаса.